ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони Сомонаи Саудо ТВ. Дӯстон азиз, ирӯза наварда боз якчанд хонаҳои нав қабул кардем, ки пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. Барои реклама муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона, квартира, техника пара чизе боша роӣ кунед, наворои баъдна реклама карда фурӯшта мегузорем. Имрӯз 11 феврали соли 2025 1000 рубл 116 сомону 40 дирам дар бонки Эсхата навора сар мекунем. Ирӯза наварда бовар кунен, ҳар як хонаҳои роӣ кардан, ҳар як заминои роӣ кардан, ҳар як мошинои роӣ кардан, ҳамаша наворатон мекунем. то охир тамошо кунен. замини фурӯшӣ аз Душанбе, территория Душанбе. хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳои фурӯшӣ дар дохили Душанбе. хона дар Восе, хона дар Данғара, хона дар Ваҳдат. хулас беҳтарин навор шид. то охир тамошо кунен. без пропускат адресора бо диққат гӯш кунен, ки Саудо ТВ чӣ мега. баъд ҳамин навори мада як дона лайк монена дар ҳамин канала, ки ма подписатся кунена. ман навора сар мекунам. ҳамин диққат огоҳ бошен гуфтагим бихонем. баъд ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки акаи Нозима тавсия метем, ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад дӯстон роҳӣ кунем бортона. хоби ака мега ассалому алайкум дӯстони азиз. мода аз дохили шаҳри Душанбе квартира то 30 ё 35 метри квадратӣ дар корай. ремонтдорай, без ремонтай мегирем мега. сумон таппа тайёракай. рақамҳои ахирмон 5764 ватсап май мега. кадомитон дорен мада занг бизанед мегирам. фақат аз территория Душанбе. 30-35 квадратный метр квартира дар корай. одамои доштагӣ дӯсту бародаротон дошта боша, агар ватсапи ака роҳӣ кунен, ҳами ака мехара. ҳамихели эълон дар кор боша, дар ватсап нависен. замини фурӯшӣ падвалаш тайёрай мега. ноҳияи Варзоб, деҳаи Бакавулинада қарор дорад. 8 сотиқ замин, нархша 250 000 сомонӣ мега. нигоҳ кунед бачаи азиз. рақамҳои ватсап, рақамҳои дастӣ ҳар душа мондем. кадомитон мехарен, ина марамат занг бизанен. хуб, ҷош лаби канал мега болои гес. ҷамоати айнӣ ноҳияи Варзоб. як падвали 7/4 дора. заминаш боша 8 сотиқ заминай. об светаш доимӣ ҳай. ҳами қакадан мактаб 100 метрай мега. хуб ҳастай. ҳамаи ҳуҷҷатҳо ҳам ҳастай. сертификат, қарори лоиҳа ҳастай. занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Калелин. нарх 710 000 сомонӣ. се хона дорои 2,7 сотиқ замин масоҳат. анаи хона дӯстон бояд дарҳол савдо карда шавад. хона бо хишти пухта сохта шудагӣ. се комната, кухни, ҳамом, ҳоҷатхона дар дохилай. боз ба ғайри дохила мега, дар берун ҳам ҳоҷатхона ҳам дора. хона дар рӯбарӯи ресторани Райҳона қарор дорад. аз роҳи калон то хонара 750 метр. мега ки маршруткаҳои 46, 28, 8, 25, 26, 17, 42 ба ҳами тарафҳои шаҳр мерава мега. хона ба ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хонаҳо поли гарм мақсад таъмин кардагиай. об свет доимӣ дора. дар наздикиш мактаб, магазин, аптека ҳастай. ҳуҷҷатако боша 100% ҳай. марама дӯстон кадомитон мехарен? 710 000 сомонӣ. бача ака лайк ҳамон подписатся ки дар канали ҳами Саудо ТВ як бор подписатся кунен, гарени хирсан мешем. ака лайко беҳад камай. намедонам лайко барои чӣ камай, уша худтон медонен. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ
бахшиш квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем мега нархш 380,000 сомонӣ. Адресро гӯш мекунем. ду хона 48 метри квадратӣ. рақамҳои дастӣ WhatsApp мондем. хоб канечкаи 2 19 56 54 45 ва ғайра. ҳами территория наздикии мағоза хулас бозори деҳқон ҳама чӣ дар наздикиш. доми 10 этажа, хона дар 5 этаж, духонагаи 48 метри квадрата. хона духонага кадагӣ мега перегородка дора 380,000 сомонӣ. абача дар 380,000 сом ҳамира метавонен бихарен. ина марамат рақамҳои дастӣ WhatsApp шамондем. анамидомда қарор дора дӯстон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки боз дар шаҳри Душанбе, повороти Ленинград. адресро гӯш кунед. духонагаи 45 метри квадрата, дом 6 этажа дар 4 этаж хонамон қарор дорад. ремонто фасон хушрӯ замонавӣ кардагӣ. хоб нарх 295,000 сомонӣ. хона падабои сари роҳ назди Мет коллеҷ, садик, мактаб, канализатсияи шаҳрӣ дора, об свет дора. хулас ҷои обод, ҷои беҳтаринда дом қарор дора. доми 6 этаж дар 4 этаж қарор дора. 295,000 сомонӣ. абача дар 295,000 ҳами канала ҳами хонара аз канали Саудо ТВ мехарен дӯстон. марамат занг бизанен. фақат ба хотири меҳнато лайки бепла биҷиқен ки далчи бо хонаҳои арзон монем. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки сеҳуҷрага квартира дар 20 этаж 94 метри квадратӣ дар Душанбе Қараболода қарор дорад. ин хонара бинен. абача зури бад нестай. ростша бигин 94 метри квадратиам калони бадай. 1,100,000 сомонӣ. дом бучидагиай одамо зиндагӣ доранд. отоплени кор мекуна. оформид через нотариус. лифт 20 рӯз пас мешава мега. дом 21 этажа, 3 лифт мешава мақсад. генератор дора. дом свет мурд, генератор кор мекуна мега. об свет дора, лифт кор мекуна. хоб д санузел дора. маълумоти пурра рақамҳои 43 43 43 933 аввалш. занг занен, масиҳат кунен, ҳозир барем бихарен. BMW E46 ҳастае ки дар ноҳияи Нурободаи амуҷакарочи қарор дора. хоб солаш 99, объёмаш 2.2, коробка механика, бензини холӣ, нархиш 40,000 сомонӣ. хоб 2.2 механика будааст. 40та рақамҳои WhatsApp шамондем, занг мезанен. балоно 50%, краскашам бад нестай. сӯзишворӣ бензин, умуман газа дидагӣ нестай. хадавои 90%, ноҳияи Нуробод, деҳаи оби Лурд мега ҳами хеле ҷо хулас. документ надора. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки сеҳуҷрага масоҳати 4 сотиқ замин, ноҳияи Восе, 155,000 сомонӣ. WhatsApp-шон 57 65 да занг бизанен, масиҳат кунен. мега бародари азиз, хонамон дар восеаи кӯчаи Умари Хаём, ҷои мешидиш. илтимос беҳуда зангмон назанен. 155,000 сомонӣ. абаша дар 155,000 хеле хона бигирен. фикр мекунем ки ҳамин наворои ҷолиб фақат дар канали Саудо ТВ мешава. хонаҳотона дӯстон метавонам худам рафта навор кунам. муроҷиат кунен, мерам живои видеош мекунам, бо нархи арзонакак барои тамошобино пешниҳод мекунем. хулас дӯстон, занг бизанен, мерем наворш мекунем, ё ки видео кунен, ё ки сурат бигирен, мадароӣ кунен, рекламаи гариниш мекунем, фурӯшта мегзорем. бе ягон посредник Саудо ТВ барои шумо кор мекунад дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 5 комнатага дорои 7 сотиқ замин, ноҳияи Данғара. нигаҳ кунен ак проекта.
рақамҳои ватсапша мондем. 250,000 сомон нархи хона. срочна хонаи фурӯшии ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон, 5 дар хона, бания, аловхона дора, гирдаш маҳкам кардагӣ, дарвозаи калон мондагӣ. ваҳ бачаи паталока бинед ранги морай. хоб 5 дар хона, аловхона, гирдаш маҳкам, дарвозаи калон мондагӣ. обсвет ҳастай. ягон мошин ҳам боша мега алиш мешава. илтимос фақат харидорои аниқтон занг бизанен ки бисёр вақт занг мезананд ҳами серьёзи нестанд. салом алейкум ака, сози хубӣ, хона чанд сумай, ки ҷудай, майла хай. ихелӣ накунен бачаҳо мега. просто так занг назанен. адресора Саудо ТВ пони гуфтак. телевизора бинен дар дарини девора бачаҳо азиз. ина дарвозаи калони 4,500 сомона. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, шаҳри ваҳдат, дашти беди хурда қарор дорад. ана хона мана хона. дорои 3 комната, масоати 6 сотиқ замин, 238,500 сомонӣ, залаш 9/4 будааст. мақсад пони меҳмонон меғинҷа. хоб деҳаи дашти беди хурд срочна бо муомила ҳам карда мешавад. занг бизанен, харидори серьёзна. 238,500. хоб дӯстон, қисмати аслии кор дар гузарем. навор маъқул шид ё ки нашид? хонаҳо арзонанд ё ки қиматанд? ҳатман фикротона дар аму комментария нависен. аз куҷо то чанд сомона хона дар корай нависен. хонаҳоатона роҳӣ кунен, адресоша нависен. ман рекламаш кунам, фурӯшта бигзорам. мақсад савдо карда битам хонаатона. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ки дар ноҳияи восеъ ҳайбоз. 3 комната, масоати 12 сотиқ замин, пӯшиёни боло, ноҳияи восеъда қарор дорад. 220,000 сомон нарх. ватсапша мондем. калидор, кухни дора, веранд, бания дора, 12 сотиқ замин дора. ҳавли пони батаги дарвоза семент гирифтагиай, мақсад стяжка кардагиай. хоб райони восеъ. нарх 220,000 сомон. боз савдо ҳам дора. об ҳастай, свет ҳастай. хоб хитон медонен. мақсад ин тарафу чӣ хелай? касоне ки аз территорияи ҳамиҷа ҳастен. хулас дӯстон, рақамҳои дастӣ ватсап ахираш 15 625 да ҳозир занг бизанен. маъқул боша, биренда, биненда, бигиренда. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки дуҳуҷрага квартира дар 1 этаж 43 метри квадратӣ. анаишам не ки зур ғалти тамошо куненда. автосентр Корвон, Душанбе. хоб 335,000 сомонӣ. успет кунен, занг бизанен, бигиренша. рақамҳои соимулк 82 82 ахирша занг занен. 1 этаж, 1 падез ба чизи 48 савдо мешавад. дар наздикиш Корвон, клиника, мактаб, садиқ, автосентр ҳастай. техпаспорт дора. адрес Корвон назди прокати 63, кӯчаи вулканизатсия, аз роҳи калон 50 метр дарона мега. хулас дӯстон, амихели адресо, чизе ки хоҳиш кардем, чизе ки роҳӣ кардан ва чизе ки Саудо ТВ ёфтак, ҳамаша навор кардем. анаки бо далши шумо раҷдат мекунем. кай шумо хона роҳӣ кунен, мо монтаж карда рекламаш кунем. лайк монден бачаҳо, ростша бигем. то охир тамошо кардем ё не? нависен дар комментария. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар ватсап роҳӣ кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариё менависен. фақат дар ватсап нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед.